як фарзанд дошта бошӣ, яктаи дигарро ба фарзандӣ бигирӣ. Аз хизмат озод меша ё не? дар ин бора ягон ахбороти дақиқ ва аниқ гуфта наметавонем. албатта дар синни 27-солагӣ ба хизмати ҳарбӣ даъват карда мешавад шаҳрванд. ширкати дорувории софсавдо бахшида ба моҳи шарифи рамазон тахфифи худро эълон намуд. оё мехоҳӣ риши худро зиёд намоӣ ё мехоҳӣ мӯи сар аз рехтан монад, ё дар бадан доғҳои сафедорӣ мехоҳӣ нест шаванд ва ё мехоҳӣ худро хароб намоӣ, пас ба софсавдо муроҷиат намо. инчунин доруи алҳадая ва равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо. ва ё касоне мехоҳанд ҳиҷома кунанд, пас ба рақамҳо занг зада маълумот гиред. доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия ва берун аз Россия карда мешавад. дар ҳоле ки доруҳо фоидаи худро нарасонанд, пули шумо бозгардонида мешавад. дар ҳолати тамос гирифтан ҳатман аз номи юристиҷей муроҷиат кунед. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷей. мо имрӯз дар як мавзӯе суҳбат мекунем ки беҳад бисёр дар ин маврид шумо саволҳо пешниҳод мегардонден, яъне ба воситаи давлати сеюм вориди Федератсияи Россия шида метавонанд шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистон ё ин ки не. хушбахтона бо қарори нави ҳукумати Федератсияи Россия ин чиза иҷозат доданд. дар ҳолате ки парвозҳои мунтазам бо Россия шуда шед санаи 1 апрел, иҷозат набуд бо тариқи давлати сеюм вориди Россия гардидани шаҳрвандои тоҷик, вале ба гузашти вақт дар тӯли 2 ҳафта 3 ҳафта ҳукумати Россия иҷозат дод ҳамин чизе ки ҳар шаҳрванди Тоҷикистоне ки берун аз Тоҷикистон қарор дора ва мехоҳад ки ба воситаи давлатҳои сеюм, яъне Узбекистон, Қирғизистон ё Қазоқистон вориди Россия бигарда, албатта ки иҷозат дод. вале дар инҷа як чизи дигарро қайд кардан мумкин аст ки шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистон на танҳо дар Узбекистон, Қирғизистон қарор доранд, ҳастанд давлатҳои дигаре ки дар уҷаҳоро ҳам қарор доранд ва агар ӯ шахсиятҳо бихоҳанд ки ба Россия ворид шаванд, ҳамин чиза ба назар бигирем ки дар ҳар куҷое ки шумо агар қарор дошта бошед, парвозҳои мунтазами ҳамун давлат ба Россия кушода кардагӣ боша, шумо метавонед ки озодона аз ҳамун давлате ки қарор дорен чипта харидорӣ кунед ва ба Федератсияи Россия интиқол ёбед. ва ногуфта намонад ки ба мисли ҳар вақта шумо пеш аз парвоз кардан бояд маълумотномаи тиббӣ бигиред. ягон намуд асос дига дар кор нест ғайр аз маълумотномаи тиббӣ ки на зиёдтар аз 72 соат бояд дастрас кардагӣ бошед. яъне агар аз 72 соат зиёд гирифтагӣ бошед, ҳамон чиз дар дастон боша маълумотнома, аллакай вай бекор мешавад, ба ҳисоб намеравад. як маълумотнома мегиред, дигар ягон асос дар кор нест барои Россия рафтан. бародарони азиз, ҳамин буд як камтарак маълумот оиди иҷозат додани Россия барои ворид гардидани шаҳрвандои тоҷик ба воситаи давлати сеюм. як бори дигар хотиррасонтон мекунем ки дар ҳар куҷое қарор дошта бошед, агар парвозҳои ҳамун давлат ба Россия барқарор шудагӣ боша, баъд шумо метавонед ки вориди Россия бигардед. дар ҳолате ки парвозҳои чартерӣ дошта боша, мутаассифона шумо наметавонед рафта. ва акнун шурӯъ мекунем хондани комментарияҳоро. бо диққат гӯш кунед то ба саволҳои худтон ҷавоб бигиред. Толибҷон Машарифов нависад: салом бародар, оё бо Қирғизистон парвоз карда метавонем ба Россия? озодӣ мегӯяд иҷозат шудааст. албатта метавонем ба воситаи давлати сеюм парвоз карда. Юнусов Содиқҷон нависад: салом алейкум мураҷон, ҳами Уральский ба билет гирифта рафте Сианбе основания меган. Ютер чипта пирсем основания дорен, меган намедонем Урал ба чипта харем нахарем, ҳамира аниқшан мегуфт Якар Аҳмад. барои Россия рафтан хубтар мешавад ки агар бихоҳед ягон мушкилӣ ба сари шумо наёя, ба Ютер ё ки Somon Air чипта харидорӣ кунед, ба Федератсияи Россия биред. ба ширкати Уральский рафтесиян шаҳрвандои тоҷик аз Кулоб ё ки аз Хуҷанд озодона гузашта рафтестанд дар Федератсияи Россия аз ҳамун аэропорт, чун мабодо гуфта намешавад ягон монеагӣ мумкин ҳаста, имконият ҳаста ки дучор бошем ба мушкилӣ. ба ҳамин хотир Ютер ва Somon Air хеле ки қонунӣ иҷозат додагиянд, бе ягон асос рафта мешавад. Муҳаммад Самадов нависад: салом акай Сорбон, мегуфтанд ки ҳами аблава кай сума ки мешавад ва чанд сомон мешавад?
дар ин бора ягон ахбороти дақиқ ва аниқ гуфта наметавонем, чунки ин мавзӯъро бояд ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон равшанандозӣ кунад, яъне ки қарор пешниҳод кардагӣ ҳастанд, вале то айни ҳол тасдиқ шудагӣ нестае ки сумаш чанд қадар маблаға дар бар мегирад ё ки дар куҷо супорида мешавад. ана ҳамин ахирон муҳлаташ моҳи май, то моҳи май гуфтагианд ки тасдиқ ва муқаррар мешавад маблағе ки бояд барои озод шудан аз хизмат пардохт кунӣ. Ҷураев нависта: салом алейкум акаи Сорбон, 27 солаи мара хизмат мебаранд. Албатта дар синни 27 солагӣ ба хизмати ҳарбӣ даъват карда мешавад шаҳрванд. Агар ки 28 сола шуден, баъд аз даъват кардан ба хизмат озод мешавед. Суҳроб Назиров нависта: салом алейкум бародар, як савол. Як фарзанд дошта бошӣ, яктаи дигарро ба фарзандӣ бигирӣ, аз хизмат озод мешавад ё не? Пешакӣ раҳмат барои заҳматҳоят. албатта ки агар бо тариқи ҳалномаи суд қонунӣ ҳамун фарзанда шумо ба номи худтон кунед, яъне падару модари ӯ фарзанд розӣ бошанд ва ҳамин кор бо тариқи суд шава ва суд ҳалнома бигзора. албатта ки дар ин ҳолат шумо дар қонун, яъне дар назди қонун соҳиби ду фарзанд ба ҳисоб меравед ва аз даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ озод мебошед. Сари Хосор навистай: брат, ма шумода мебахшен, шуморо гуфтем Екатеринбург чӣ ба билет қиматай? Навиштам, шумо ҷавоб наметаҳем брат. То айни ҳол кӯшишҳо кардастанд ки ҳамин нархи билетҳоро арзонтар кунанд ва морам интизор мешавем ки сабабҳоша бифаҳмем. Агар ки пешниҳод кунанд, баъдан ба шумо мегем. бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Агар ягон саволи дигар дошта бошед, дар комментария саволотуна пешниҳод бигардонед ва дар канали Юрист TJ обуна шудана фаромӯш намекунед.